салом алейкум тамошобинони азиз, ина дар канали Ҷумаев ТВ ҳастем. Мо имрӯз ба навигарии техника дар ҷодаи синамо ва он нафароне ки мехоҳанд ки дар синамо филм офаранд ё ки дар синамо ягон навигарӣ кунанд дар ҳамин канал огуна шаванд ва аз олами техника барои синамо пешравӣ чӣ хеле ки медонем шумо дар синамо мо вақте ки филм сёмка мекунем дубляж мекунем. Барои чӣ? Барои ки ҳамн технико дастрас набуд. Ана имрӯз мо барои шумо як пешниҳоди хуб дорем ки чӣ хеле ки шумо мебинед дар дасти ман Comica 200. Ин яке аз техникое ки барои мисол овози зиндаро сабт кардан бисёр чизи хуб аст ва имконият дорад ки актёрро дар ҳамон баробари ба навор гирифтани ҳамон филм овозшон запис кунем. Барои ҳамин техника яке аз техникаи пешрафта ҳастай. Бо Comica 200 Comica 300 ҳам ҳаст. Не ки ба мо ҳамин Comica 200 дастрас аст. Айни ҳол ва блогерое ки мехоҳанд ки як чизро омӯзанд, марҳамат диққат кунед, ин чи чизи уддӣ неста, ин чи чизи даркорӣ ҳастай. Барои ҳамин диққат кунед инро чӣ гуна истифода мебаранд ва ин чӣ хусусиятҳои хуб дорад. хоб ана акнун тамошобинони азиз ёдовар мешавам ки ҳамин техника замонавӣ чӣ қадар арзиш дорад. Ман ҳаминҷа квитансияш ҳастам. хоб бо забони русӣ 25750 рубли русӣ. ҳуҷҷати ҳамин техникаи замонавӣ бо забони англисӣ. хоб ана қисмҳои инро дар ин ҷо мегузорем. инҳоро якто ба якто ба шумо баъд дар ҳамин рафти барнома маълумот месиҳем ки чӣ гуна вазифаҳоро иҷро мекунанд. дар ин ҷо чӣ хеле ки шумо мебинед се база ҳаст. се база. Базаи асосӣ аҳамияти дута шохак дорад. базое ки мақсад дар ҳамон ҳунармандо ё ки дар ҳамон нафароне ки гап мезананд пайваст мешаванд, ана ин дута ҳаст. базаи асосӣ дар камера пайваст мешавад ва воситаи ин метавонед ки инҳо ба кор дарояд. яъне ки ира мегирид дар як нафар, инаш дар нафари дигар, ҳатто ҳамин то 50тара метавонед ки истифода баред. базаи асосӣ чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам дар камера пайваст мешавад. мана ин дар болои камера пайваст мешавад ва инҳо ин дута мақсад ки дар актёрҳо пайваст мекунед. ҳангоме ки сабт мекунед филма, иҳо тавассут ба ин пайваст мешаванд, ин дар камера пайваст мешавад. ва ногуфта намонам ки дар ин ҷо боз манаш хеле мебинед ин шнурчо камерое ҳастае ки ба ин хелшнурҳо пайваст мешавад ва камерое аст ки ба ин, яъне ки шумо метавонед ки истифода баред. наҷа инро пайваст мекунем ва шумо мехоҳед ки чӣ гуна сабт шудани овозро ҳангоми сёмка фаҳмед. бо дар ин ҷо наушник аст. шумо метавонед ки аз ин истифода баред ва дар ин ҷо ҳамихел пайваст мекунед. шумо дидед чӣ хел пайваст карда мешавад. дар камера пайваст мешавад. ин оқили дигар бошад наушник аст ки чӣ гуна ҳолати овозро шумо мефаҳмед. ана дар қисмҳои дигараш мегзарем. ана чӣ хеле ки шумо мебинед инҳо микрофонҳое ҳастанд ки ба худ пайваст мекунед. мисол мана инро бинед, дар ин ҷо ворид мекунӣ ва сахтш мекунӣ, боз дигараш аст. мана чӣ хеле ки мебинед ин ба назар одди метавад, ранги пашми заргӯша.
همین ماهینه слишком ماهینه لیکن این وظیفه مهم اجرا میکنه وظیفه که مثال کاری را ای به انجام رسوندن نمیتونه هنگام در صحرا یا که حالت که طوفان سخت ده ای به شما وظیفه بسیار مهم اجرا میکند که این آوازه به حد کنار به صفت بلند میرساند و از دوری 100 نه کمتر از 150 متر اینها میتواند که آواز رو به صفت بلند با طرز زمانه‌ای به شما رسانند و نگفته نمونم که این من جای با طریقاشو بسیار هم نازک کرد برای همین وقتی که استفاده میکنه احتیاط کنه که همین جا بسیار نازک کرد باز هسته همینو خیلی که شما تلفن های موبیلی را در ضرورت میمونه دم به دم 300 همون خیلی است 300 همون خیلی است اگر کمتر و قیمتتر که بود با ما دسترس نشد و ما از همه مرکزهای سودای خودمون در پانیتی میگرفتیم در پانیتی ضرورت کرد در پانیتی بطری کرد اینها را از همه مرکزهای سودای وطن عزیز خودمون گرفتیم برای پیشروی کار و نگفته نمونم که این نوشتنیک رو هم ما از همین مرکزهای سودای تاجیکستان دسترس کردیم. خیلی تماشاگران عزیز اگر ما شما رو یک جمله درست فهمونده تونه این موفقیت موز نقض مونید تنسیت مونید همیشه با جمعه تیوی مونید. خیلی اگر همین را من نفهمیده شما فهمیده باشید حتما نویسید و با ما بگویید.